ассалому алайкум шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, муҳоҷирон, мухолифон аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодиҳо. имрӯз рӯзи байналмилалии занон ҳаст, 8 март. чуноне ки зан бояд аъзои ҷомеа ҳаст, баробар ҳуқуқ аст ва нақши зан дар ҷомеа, дар тамоми муборизое ки ҳаст, ҳамоноям модар ба дунё овардааст. нақши онҳо дар дунё ҷои махсусро ишғол мекунанд. барои ҳамин имрӯз ҳаракати сиёсии мардумии демократии Тоҷикистон мо занҳои Тоҷикистонро табрик мекунам. баъд фаҳмонда метавон бонувони азиз ки чӣ гуна имрӯз марафон ҳаст дар созмони милали муттаҳид. поёни ҳамин запис ба ман линкаша мондагӣ. бо медароем ки чӣ гуна ҳуқуқҳоро зан соҳиб аст, чӣ гуна маблағҳо ҷудо мешавад ба зан, ҳамаш фаҳмонда шудааст. ҳамон линкати худотон мебинед, барои он ки ҳам дониши сиёсӣ, мафкураи зан васеъ мешавад, ҳам мефаҳмем ки чӣ гуна кӯмакҳо ҳаст, чӣ гуна ҳуқуқҳоро дода шудагӣ, чӣ гуна сармоягузориҳо мешавад барои нақши ҳар як зан дар ҷомеа, дар тамоми давлат. аммо ино шуморо намефаҳмон. бинобар ин пеш аз ҳама ман шуморо табрик кардам ва гум табрик кунам. аввал рӯз ба хайр хонумҳо ва ҷанобон азиз ҷомеаи ҷаҳонӣ. имрӯз рӯзи байналмилалии занон аст ва ҳамасола он 8 март дар тамоми ҷаҳон ҷашн гирифта мешавад. аз номи худам ва тамоми аъзоёни ҳаракати сиёсии мардумии демократии Тоҷикистон Амот, ҳамаи шуморо, бонувон ва модаронро бо ин ид табрик гуфтам. ба шумо пеш аз ҳама саломатӣ, бардавом, хушбахтии оилавӣ, меҳру муҳаббат дар оила, хонаободӣ ва бурдбориҳо таманно дорам. ид муборак, бонувони азиз. Бо эҳтиром, Иззатулло Дадабоев. Good afternoon, ladies and gentlemen of the world community. Today is International Women's Day and it is celebrated every year on March 8 and is celebrated all over the world. On behalf of myself and all members of Political People's Democratic Movement of Tajikistan, Amot, I congratulate all women and mothers on this holiday. I wish you all good health, family, happiness, a lot of love, prosperity, and God look happy holiday. They are women. Sincerely, Izatullo Dadaboyev. Guten Tag, sehr geehrte Damen und Herren der Weltgemeinschaft. Heute ist der International Frauentag und wird jedes Jahr am 18. März gefeiert und wird auf der ganzen Welt gefeiert. Im Namen von mit und allen Mitgliedern der politischen Verfolgdemokratischen Bewegung Tajikistan Amot, ich gratuliere allen Frauen und Müttern zu diesem Freitag und wünsche ihnen gute Gesundheit, Familienglück, viel Liebe, Wohlstand und viel Glück. Schönen Freitag, liebe Frauen. Mit freundlichen Grüßen, Иззатулло Дадабоев. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Всемирное сообщество. Сегодня Международный женский день, и он отмечается каждый год 8 марта. Его празднуют во всем мире. Я от имени себя и всех членов политической и народной демократической движения Таджикистана Амот поздравляю всех женщин, матерей с этим праздником. Желаю вам всем крепкого здоровья, семейного счастья, много любви,
благополучия и удачи. С праздником вас, дорогие женщины! С уважением, Изатулло Дадабай.